салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. банки эсхата 1000 рубл 157 сомон, $100 бошад 1240 сомон. перевод ба картаи амонатбонк 1000 рубл 158 сомон. аз приложение осон агар сум ба Тоҷикистон равон кунед 157 сомон мегзарад дар картаи амонатбонк. перевод ба банки Спетамин банк 1000 рубл 157 сомон. перевод ба Алиф банк 1000 рубл 157 сомон. Орион банк 1000 рубл 158 сомон. $100 1250 сомон. перевод ба банки Душанбе Сити 1000 рубл 157 сомон. аз худи Сбербанк агар сум ба Тоҷикистон равон кунед 158 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. моҳи шарифи рамазон муборак бошад. дӯстони азиз, кадоме ки дар канали мо меҳмон аст обязательно обуна шавед ва фикротона дар комментария бинависонед. лайкҳоро пахш кунед ки то бародарои дигар ҳам бубинанд.